Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 23 апрели соли 2021 мебошад. 1000 рубл 148 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. дар имрӯзанавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра мешаванд. аз 75 000 сомонӣ хонаҳо нархошуд сар мешаванд. ҳам квартира, ҳам ҳавлӣ, ҳам замин ҳастай. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумагоҳ хонаи фурӯшӣ доштаг бошед ва рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар ягон хона кофтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хари хона ва аз куҷо шумода дар корай. бисёри бад гап намезанем, рафтем. якум хонаи фурӯшимон ҳавлӣ мебошад. дӯстони азиз, срочна фурӯхта мешавад. қарор аст дар ноҳияи восе ҷамоати Худоёр Раҷабов, деҳаи Нунчемас. ремонт надорад. 8 сотик замин, 3 дар хона, калидор, баня, кухни, дарун нужда мебошад. свет дорад, документам дорад. нархаш 75 000 сомонӣ. бо савдаам мешавад. харидори хуб бошад. барои ҳамин дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ гав занед, иншоаллоҳ муомилаи хуб мешавад. боз як ҳавли фурӯшӣ, иш аллакай дар ноҳияи Балҷувон, ҷамоати Сайф Раҳим, деҳаи Шифочашма. хона дӯстони азиз 45 сотиқ замин мебошад. 4 хона дорад, 3 хонаи 5 ба 3 ва 1 хонаи 3 ба 3 дорад. калидор дорад, пешаш навес гирифтагиай, 2 баня дорад, анҷомхона дорад. хонара соли 2017 сохтагианд. дарвоза дорад, гирдуш маҳкамай, дарахтҳои мевадиҳанда камтар дорад. барои 15 гов оғул дорад, об свет дорад ҳамавақта. бо 2.5 гектар замини кишт дорад. нархаш 100 000 сомонӣ мебошад. дӯстони азиз, магазинам дорад, неки кор намекунад. тайёраи магазиншам бор мезана тамом. дар ҳамин деҳа ягон магазини дигар нест. 70 ҳоҷагия ягон таи дигар магазин нестай. дӯстони азиз, марҳамат бародора, ба фикрам варианти хеле хубай. аз номи канали Dom TJ гав занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. якхонага квартира дар якум ошона, бинои новостройка бо масоҳати 36 метри квадратӣ. айгипразем 1 километр дурай дар Чимтепа қарор дорад, центри коммунизмда. ремонти замонавӣ када метием мега соҳиби ҳамин хона. дом тайёраев внутренний отделка рафтестай. насиб моҳи майи соли 2021 да 100% тайёр мешава, меспоранша. 2 этажа дом мебошад, кирпични 2 слой чиндагианша, ҳамун кирпича. таги хона да агароча, магазин дар бари дом, ҳамаш наздикай. харидори аниқ зангза. нархаш ҳамагӣ 135 000 сомонӣ мебошад, бо савдоам мешавад. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, маҳаллаи Кулободда. об свет ҳастай. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. нархаш 120 000 сомон. душ ҳам дорад, отделни тайёр кардагия мега соҳиби хона ва хона боз арзонам мешавад. дар рақамҳои соҳиби хона имо WhatsApp ҳаст. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Қурғонтепа, ҳозира Бохтар, дар маҳаллаи Тецда, Борбад 21 Б меганша, дар 5 ошона қарор дорад. 3 хонага мебошад, бо масоҳати 68 метри квадратӣ. бо чизу чораш фурӯхта мешавад. нархаш бо маслиҳатай. марҳамат, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай. подписчики худ монанд. занг занед, айноми канали Dom TJ гап занед, иншоаллоҳ савдои хуб мешавад.
замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 6 сотик замин мебошад дар тарафҳои 9 километр. Документош 100%. Нархаш 140 000 сомонӣ. Бо арзонам мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай. Баъд бо 4 дар хона сохтагианд. Бо ғишти пухта сохтагианд. Заборуш кардагия. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе духонага квартира мебошад дар якум ошёна бинои новостройка, ҳамагӣ бо масоҳати 35 метри квадратӣ. Рости гап масоҳаташ майдаяй барои духонага. Қарор аст дар Корвон. Нархаш 199 000 сомонӣ. алишам мешавад якхонага қатӣ. Неки рости гап дӯстони азиз, ман намедонам и кадом корвон е. Просто корвон наистагаи соҳибаш. Корвон худаш ду намуд мешава. Якумаш и аз якум то даҳум дарвозаи корвони нағзе, уҷа свет об проблема нестай. Дар оянда отопления мешавад. Ва и корвоне ки гулбутаяй графзавод и ҳами баъди даҳум дарвоза як 2-3 километр поёнтарай. Уҷа рости гап свет обуш проблемаяй. боз як хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Бохтар, ишалакаи ҳавлияй, 4 дар хона мебошад дар 5 сотик замин. Қарор аст дар Қушониён, шаҳри Бохтар. Нархаш 180 000 сомонӣ. бо савдоам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Нуробод, ҳакимӣ, кӯчаи Лайрон. свет об ҳаст, шароитош хубае, мега соҳиби хона. 7 сотик замин, 3 дар хона. нархаш 190 000 сомонӣ. бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай. айноми канали Дом Тиҷаи гап занед. иншоаллоҳ савдои хуб мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 3 сотик замин, 3 дар хона. масоҳаташ 93 метри квадратияй. дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ дохил мешавад. кӯчаи Гагарин 5/7. пушти фабрикаи Гулдаст ваданасозда. пеши таксиҳои Хуҷанда, касе ки надона. нархаш $30,000 мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, якхонага квартира дар якум ошӯна, бинои советӣ мебошад бо масоҳати 35 метри квадратӣ. қарор аст дар 33 микрорайон, доми 72, назди роҳда мебошад. агародам дорад. чистична с мебелиё фурӯхта мешавад. нархаш 165 000 сомонӣ. алишам мешавад. барои ҳамин метавонед вариантотона пешниҳод кунед. боз як квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага квартира мебошад бо масоҳати 61 метри квадратӣ дар цоколни этаж. касе надонад цоколни этаж и ҳамун подвалай. просто подвал плохо звучит. цокольный этаж хеле хушуметова, барои ҳамин цокольный этаж менависанд. агар аҳамияти хона трезаи соз надорад. трезаш внутренний треза, то есть а е хона ба е хона ҳам хеле трезаяй. қарор аст дар 19 микрорайони шаҳри Хуҷанд, бинои новостройка мебошад. чистична с мебелӣ фурӯхта мешавад. нархаш 205 000 сомонӣ. бо савдоам мешавад. ба ҳози ҳамин намуд цокольни этажо популярни шудагиянд. бизнесмено мехаранд ҳамия бо нархи арзон, ремонти хуб мекунанд, баъд тезакак мефурӯшанд. ҳози ҳамин як намуд бизнесай. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 4 сотик замин мебошад. дар Калелин қарор аст. об, свет ҳамавақта ҳастай. 5 дар хона дорад бе ремонт. веранти дароз дорад.
нархаш $37,000, документошам 100% ягон проблема нест. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе сехонага квартира мебошад бо масоҳати 91 метри квадратӣ дар 8-ум ошёна, территория молодёжный театрда. Дом дар лаби битонка мебошад. Касе ки надона, молодёжный театр ҳами байни Султони Кабиру цирк мебошад. ремонташ кӯҳнашудагӣ, лифт, об, свет, отопление бе ягон проблемаяй. нархаш 510,000 сомонӣ бо савдоам мешавад. территорияи беҳтаринай. дом худаш нояташка мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, сехонага квартира дар 2-ум ошёна, бинои советӣ бо масоҳати 61 метри квадратӣ. ремонташ нормалияй ба гуфти соҳиби хона. нархаш 160,000 сомонӣ бо савдоам мешавад. ба фикрам нархаш хубай барои сехонага. қарор аст дар Ҳисор. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавурмон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. то боздид. барори кор шумода.